Ассалому алайкум ҳама тамошобинода. И абрашени тоқа духтарода дахл дора. Намехостум, ба худо намехостум бугум. Неки нав яка зан зад мега эми зан намиёвам, аруси тоза намиёвам, духтари тоза намиёвам. Чӣ балотон задай? Духтари мактабхона мега мепирсид, мега нав мешавам, мерам интерес мекунам, мега ки парендошт уша интерес мекунӣ, мега калян ба калян мегарда, иша интерес мекунӣ, иш парендора. Заибат каден, заибат биҷиқи ҳаму петака биҷиқи бишинен. Ба мегем бачаҳако фаҳмон мекунан, хубтон мекунан, охи надидагиен ай мефоратон ки амхе кайф пайфа да ҳаёт бине нодидао била шукадӣ мебини амамачира. ӯ одаме ки мегирад калян ба калян мебарад, ӯ намегирад да ҳаёт. Оқи падар биҷиқ бишӣ ба одамо зан биёванд.